мардуми азиз дар хонаҳои ванҷии имрӯза 4 та сутун доранд. Яъне ванҷихонаша мегӯянд ки сутун баросиш гӯем столб ки мемонанд, ки инҳо аз гузаштаи гуфтем ки аз замон 4 ёдгориву 4 муқаддасоти гузаштаи мо монданд. Яъне якум сутун об, дуюм сутун хок, сеюм сутун оташ, чаҳорум ҳаво. вақте ки мусулмонӣ авҷ гирифт дар Бадахшон, ки бисёртар шиа мазҳаб ҳастанд, ки онҳо ин хонаҳоро тағйирот доданд. Яъне ба хонаҳо як сутун дигар илова карданд ва панҷ карданд. Чун мо гуфтем дар видеои қадима, яъне ки шиаҳоро сунниҳо панҷтанӣ ва шиаҳо сунниҳоро чорёрӣ мегуфтанд. Яъне онҳо ҳар сутунро ба якумро пайғамбари ислом, дуюм ҳазрати Алӣ, савум Фотима, чаҳоруму панҷум ҳазрати ҳасан ва ҳусейн, ва дар сунниҳо бошанд, яъне ҳар сутунро ба 4 ёр бахшиданд. Ва камтар бордарон дар бораи таърихи ин хонаҳо. Таърихи хонаҳо аз даври Ҷамшед, чуноне ки дар китоби Ависту ҳам омадааст, ки худованд ба Ҷамшед мегӯяд ки ша боронҳову чизҳои зиёд мегӯрад, пас ту эй Ҷамшед бирав, хонаи бисоз ва дар 4 бараш сутун бимон ва дар он ҷо сагону мардум паррандагонро ҷамъ бикун ва оташи сӯзон биафкан, то ки яъне боқӣ бимонад ин паррандаҳову ин даррандаҳову ин оташи сӯзон, чуноне ки дар мусулмонӣ ҳамчун Нӯҳ омадааст. Ва он ҷоро фар меномад. Фар яъне то имрӯз ҳаст, ҳатто дар ванҷи Афғонистон деҳаи ба монанди Фарвад ва дигар деҳаҳое ки монанди фар доранд. Яъне аз он ҷо ба ин пайдоиши ин ном аз он ҷо аст. Ва ин хонаро дар Бадахшон кат мегӯянд. Аз қадимаи хона, яъне кат аз воҷаи қадимаи хона ба вуҷуд омадааст. Ва мардуми Бадахшони помирзабон хонаро чуноне гуфтем варҷам кат, варҷаш яъне то ҳозир мондааст калимаҳо ба монанди варфат, ҷамъаш яъне ҷамшед, каташ хона. ва бародарон, ҳатто Фирдавсӣ дар китоби худаш дар Шоҳнама мегӯяд ки каюмаз шуд бар ҷаҳон кат худой, нахустин бор ба кӯҳ андарун сохт ҷой, сару тоҷу тахташ баромад зи кӯҳ, палангина пӯшида худ бо гурӯҳ. Ин каюмазро дар мусулмонӣ мисол чӣ мегӯянд? ҳазрати одам, гӯё ки ин ҳамон каюмарс аст. Бародарон, шумо ин гузаштаи моро ва зардуштиҳо иштибоҳ накунед. Зардуштиҳо ин аз даври гуштос банд, яъне дар давраи тамоман тахминан 3000 пеш. Ва ин ҷамшеду ин каюмарс ино каюниёнанд, ки ино таърихи қадими чандин ҳазор сола доранд.